имрӯзҳо тағйирёбии ҷаҳонии иқлим, норасоии оби нӯшокӣ ва оқибатҳои манфии он яке аз мушкилоти муҳими олам ба ҳисоб меравад. Тоҷикистон чун узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ, сарфи назар аз он ки захираҳои бузурги обӣ дорад, кӯшиш менамояд то дар ҳалли мушкилоти оби обёрӣ ва нӯшокӣ дар саросари ҷаҳон ҳиссагузор бошад. Барои истифодаи самараноку оқилонаи захираҳои об ва татбиқи принсипҳои идоракунии ҳамгироёнаи захираҳои об, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи ислоҳоти соҳаи обро барои солҳои 2016-2025 қабул кард. Яке аз принсипҳои муҳими идоракунии ҳамгироёнаи захираҳои об принсипи Дублин мебошад, ки чунин аст: занон дар таъмин, идоракунӣ ва ҳифзи захираҳои об нақши муҳим доранд. дар минтақаҳои ҳавзаи обӣ мо кӯшиш мекунем ки занҳоро бештар ҷалб намоем. ҳоло бисёр ташкилотҳои давлатӣ барои фаъолнокии занони деҳот кӯшиш мекунанд ва бисёр чорабиниҳо мегузаронанд. дар идораҳои зертобии мо ҳастанд занҳое ки муовини сардори раёсат шуда кор мекунанд. Занҳои мо имрӯз мудири бахшҳо ҳастанд. онҳо сармутахассисҳо ҳастанд, мутахассисҳои бисёр донишманди соҳа ҳастанд, муҳандисҳои соҳа ҳастанд. соли 2020 дар ин соҳа дар умум 5880 нафар кормандон кору фаъолият доранд дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти беҳдошти замин ва обёрӣ. ва аз ҳамин шумораи умум имрӯз 739 нафар занҳо кору фаъолият доранд. барои беҳтар кардани идоракунии захираҳои об ва истифодаи самараноки он, лоиҳаи миллии идоракунии захираҳои об дар Тоҷикистон аз соли 2014 дар ҳавзаи дарёи Сир амалӣ мешавад. лоиҳа аз ҷониби ҳукумати Швейтсария маблағгузорӣ шуда, фаъолияти онро ташкилотҳои Хелвитас, Актед ва GIZ иҷро мекунанд. ҳадафи ин лоиҳа беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолии деҳот бо истифодаи принсипҳои идоракунии ҳамгироёнаи захираҳои об ба ҳисоб меравад. инчунин ин лоиҳа тавассути платформаи форуми занон бо ҷалби онҳо баланд бардоштани нақши зан дар идоракунии захираҳои об амалӣ мегардад. форуми занон дар соҳаи об дар ҳавзаи Сирдарё соли дуюм аст ки доир мешавад. яке аз мақсадҳои асосии он иштироки фаъолонаи занон дар идоракунии захираҳои об ва шунидани овози онҳо низ ба ҳисоб меравад. мо платформаи форуми занонро дар ҳавзаи Сирдарё дастгирӣ мекунем ва мақсади мо фаъолнокии занон дар идоракунии об аст. аз соли гузашта инҷониб барои пешрафти кори платформа бо ассотсиатсияи занон ва ҷомеа ҳамкории зич дорем. мехоҳем бо ин роҳ нақши занонро дар идоракунии об баланд бардорем. роли ин занҳо дар идоракунии ҳамгироёнаи захираҳои оби ҳамин минтақаи Сирдарё бисёр ҳам баланд мебошад. мо онҳоро ба ин кор ҷалб намудем, чунки занҳо асоси пешравии ҷомеа мебошанд. бонувони мо дар соҳаи идоракунии об низ саҳми босазои худро мегузоранд ва дар баргузории ин форум аз ҷониби занҳо нақшаҳои дурнамо барои 5 сол омода карда шудааст ва боварӣ дорам ки ин нақша дар оянда баҳри рушди Тоҷикистони азизамон саҳми босазои худро мегузоранд. шоиста Турсунмуродова яке аз иштирокчиёни фаъоли форуми занон мебошад. ӯ дар форум соли дуюм аст ки ширкат дорад. 2 сол боиси обёри қатрагӣ, обёри боронӣ, обёри кӯтоҳҷӯякӣ ёд гирифта ассоциатсияи худамова омда манамин хоҷаги диҳқониё кати кооператив тиҷоратӣ кати маслиҳат карда мана ҳозир бисёр кадам ба нақша гирифтосим.
ман дар деҳот ба вой расидам ки қариб ҳама дар замин кор мекунанд. бобоям мироб буд ва ба шарофати ӯ ман тарзи дуруст тақсим кардани обро омӯхтам. шоиста низ ба ман бисёр чизҳоро ёд дод. ман ба шумо мегӯям ки ҳам мард ва ҳам зан дар роҳи худ устувор бошад, ба ҳама мақсадҳояш мерасад. ҳозир ман ки мана дорои 6 гектар замин мебошам, ман аз ҳамин замин самаранок истифода бурда бо меҳнати ҳалоли худ фарзандон набераҳои худро тарбия намуда истодаам. ман хушбахтона ман ҳамин чоҳи амудӣ ки дар наздикии хоҷагии деҳқонии ман буд, ҳамин чоҳи амудиро ба хоҷагии деҳқонии ман гузаронида доданд. ман ҳамин чоҳи амудиро самаранок истифода мебарам. аз ҳамин чоҳи амудӣ танҳо як хоҷагии деҳқони ман не, ман ми чандин хоҷагии деҳқоное ки дар ҳамин гирду атрофи чоҳи амудӣ ҳастанд самаранок истифода мебаранд. дар раванди қабули қарорҳо оиди идоракунии захираҳои об занон низ иштирок карда метавонанд ва нуқтаи назари онҳо шунида мешавад. ба мо садои ҳар зан муҳим аст. замин аз они занҳо низ ҳаст. мо ҳуқуқ ва имкониятҳои баробар дорем. biz ham adolat bilan dehqonlarga suv yetkazib bera olamiz. андешаи мо низ ба назар гирифта мешавад. фаъол будан лозим аст. ташаббуси занҳоро дастгирӣ менамоем. садои шуморо мешунаванд. ба омӯхтан кӯшиш кунед, занҳои ташаббускорро дастгирӣ мекунем. ба худ боварӣ дошта бошед. дар якҷоягӣ мо хеле чизҳоро иваз карда метавонем.